تو رفیقون برادر که دیر باز انتظار بودیم. فکر میکنم اتون سوزن انشاءالله. Добро пожаловать в чат. رستم بابای بپیش. سلام علیکم دوستان. و علیکم السلام. سلام علیکم. تاج موزیک سلام علیکم. ابراهیم اشرف سلام سلام. همه کسا دوستو سلام علیکم. کدومی که لایک کردن کدوم بدرین اول لایک کردن شروع الله. خوشبخت سلام. سلام علیکم آقا چه خیلی سوزی. خوشبخت سلام علیکم. و علیکم السلام. شکر خدا هم کسا سوزه بچه 132 نفر همشیرین همین همت خواهش میکنیم لایک زیر کنیم با بدرین با حضور چخچخ میکنیم. السلام علیکم راد. و علیکم السلام. کجا باشی زنده باشی. بیروز رسول گاب نیست براد رحمان. سلام علیکم. و علیکم السلام. سلام علیکم سوزی. خوبی براد یک جدا کار کردیم 3 سال شده گرفته دیگه پرانه دو چخک بکنیم. 280 نفر شیرینر ای همت خواهش میکنم لایک زیر کنیم چخچخ کنیم سوالات جواب گردونیم. لایک شتاش کنیم. حاجی سلام علیکم همه میشه شکرونه الله همه بیشه 309 نفر در افیر در پرامون افیر ای با یکی даже 100 تا لایک نیست یا 103 تا شد. سلام با پیش مسکوا در چی گپه اکا دوستان میخواستم از شما فهمم مسکوا در چی گپ رفتیسته. یگون کس میدونه مثلا یگون ویدیو یگون چی من در پارتینو انشاءالله پیشنهاد میکنم میپرتیمش. مدین که اکا تو حاضر شما گفتستیم برای نام شما اپاشکا جواب داد گفت شما در تاجیکستان. بله برادر جنو همه کسا آخه ویدیو را تماشا نمیکنین به همین خاطر نمیفهمین در کجاییم داریم ویدیو که عمر داشته باشی نمرو ما میگم واتساپ در ویدیو را پارتین +7 905 672 4 905 672 4 پرویز. سلام علیکم ناز شما سلامتی چخیره که خدا را شکر 309 نفر همشیرین ای همت خواهش میکنیم کدومی که لایک ازیر نکرده پروست درین یه بار لایک ازیر کنین سوزی کنیم. شکری الله در مسکو 56 نفر کشتن در لیس. توبه بابای لنگری السلام علیکم. و علیکم السلام دوستی خدا سوزی برات سلامتی خوبه. سلام اکا گپ ندارم شیرین نر بوده هزار آمد جان. سلام علیکم اکا گلا بگی لایک عمر قربان. سلام علیکم لایک الحمدلله شما خوبین خدا رو شکر برات سلامتی اکا خوبه. شیرین نر یک خواستیم قطع شما چخچخ کنیم با خدا وقت جدا کردیم عدل نگفتی و گپا از نام رستم سنگ سلام. رستم سنگ سلام علیکم دوستان. سلام علیکم. چی خبر وطن دا فقط گرمی آموزی حاضر هستم. 5 نفر بودیم خیلی خداوند جاشون جنت شد. زنده باشم برادرم گپ ندارم شیرین تنم زنده باش یا ثواب است از شیرین همه افیره
то дигар бародаронам бидуранд подписаться кунанд. Шеринар ами видеое ки ҳама пашкара гуфтум ай ҳамат хоҳиш кардам дар комментария нависен қай дастгириам накардем надидем нанависен маҷбур шудам эфир кунам. Салом аз номи бачаҳои ғариб ҳоҷи ҳозир гап нест абра. Салом алайкум ғарибо ҳама каса як бор дига Шеринар шери ҳисор зинда бошӣ бародарҷон. Ягон ба ҳама мардум туҷ. Салом алайкум. Мукада бро. Брат. Ҳоҷи намеи тараф. Эраҷон салом алайк дӯстам ҳама каса бачаҳо салом. Настроение биташед ба худо барои ҳамо занак. Напирс шери Аллоҳ. Ман ба номи худо як қариб як момеша ба худ нестам ай даста ҳам занак. Намедонам барои чӣ як пашкаи халӣ кард. ҳоли мардум ба худо хеле чун мефаҳмад. Чӣ шуд оҷоӣ саломатиё хубаин гелосо карбатан зада гаштаст. бовар кине гелос ҳама қиматаги 30 сомон. Амада интересная ку нархош. Одам хата курнагӣ мебини чӣ намехони 10 бошад. Навиштастам. 300 нафар навиштаст. Беақл. Худмон шудем аз ҳам вазият истифода бурдастам. Салом аз номи бачаҳои Чаманистон. Зинда бошанд Шерина. Ахда ҳоҷи ман амӯшам хитиш кардам. Кам. Гап нест брат. Мешай хали хай медони ку. Валлоҳи чиста хостам аз сидқи дил ёрдам кунам. Хай амхешед. ҳамон занак панҷ гудака кати индибек. Дина будааст. Амошам хитиш кунам ки одами хуб нест. Хай худованд нигабонот бошад шери Аллоҳ гапат надорум рост мегӣ ба худо ман худман майрон шудам. Хай хоҳиш илтимос зора задан любой хизора задан рафтем дастгиришон кардем ина оқибати дастгирӣ конечно дидам охири чаqa зиндагӣ меҳнат кардем ба худо брат ира хай ҳамин одаме ки медона ҳамун хел мекунад мефаҳмам дига одам просто так чизи минени дора ҳамун минени хича гуфтан мегирад. Шеринар 322 нафарем 202 дона ак лайка. Агар дастотон дардро набинад як лайк гузоред. Бубалангаре. Салом кура брат ма дам даст. Мара ҷанг мебара. Худо нишонат нараве. Салом акамо як кидат худо. Шеринар бисёр одай бихтай кидат хурдаги. ҳозир гум қария хелд мекунам ман мегум серано. Ай кадом сабаб кидат мешаве ай сабабе ки қатисоҳиби хона гап зада наметоне ё ки бригадиртон урусиро хушрӯ ва не то что хушрӯ урусиро вообще намедона. Ана бисёр моментҳое ки ҳамин ошибкаҳое ки дар намо ҳаста ман худам ина ҳозир гап мезанам шумо ҳоё неша лайкати роӣ кунӣ ман мефаҳмам ки ҳамин гапҳои ман дуруст ё нодуруст. Мақсад ай сабаби надонистани забон ай бисёртар ай сабаби бисёртар падхалимӣ кардани як хелтай падхалӣ мекунӣ ку брат мой родной дядя вай брати ту шида наметона ягон вақт кофир брати мусулмон шида наметона ман фикр мекунам. чиста минени шахсии хидмат ҳоли ман медонам ки бо чандта бо мулло бимулло пайдо мешавад. ана чӣ гуфтанем бародарҷоно хоҳе ки кидат нашавед чандин борҳо гуфтем бо мегем якумин дараҷада 10 рӯз зиёд кор накунен. мақсад аванстона бигирен дар 10 рӯз уже плюс шумоя барои чӣ ки 20 рӯзаи дига коритон мемонад. 20 рӯз дига кор карден
ҳатман оилӣ ка бигирен ба кора далши продолжат кунен. Наметия бисёр хитон меге ки занг мезанем мега ака мара кидат кадан. Мегум чи хали бида гаворид гуфт ки я ҳафта пас метен 2 ҳафтаи аввал адод 3 мошинаи дига надодиста. Ина хидат хита фреб кади. Тра ҳечка фреб накадай. Ба фикри шахси ман. Яъне чихе хидат хита фреб кади. Барое ки ту братан қативай договор кади ки я ҳафта пас пула мегири. Правильно? Ту бояд гири ҳам я ҳафта пас пула. Я ҳафтае ки пула надод бояд накуни дига кордалши. И чиста фикри шахси мая. 159 салом алейк дӯсти азиз. Ача стройка салом ача. Стройка 159-ро падишка кунем бачаи зура. Ҳеҷ ҳам накунад салом алейк мекуна любое время. Ҳами қаш баса. Просто ба хотири Аллоҳ ягон реклама не, чисто по-братски дурен подписатш кунем. Ана чӣ гуфтанем шеруна? Нашод ҳами стройка кидато саволо бисёра. Хай саволотона тия кадомиша успед кадом мехонам, кадомиша успед накадом, мақсад бехафагӣ шумо гӯш кунен. Ҳеҷ не як калимаи хуб ёд мегирен серано. И ягон ҷои зазорш неста. Чӣ гуфтанем шеруна? Агар хоҳе ки кидат нахире айрӯи договори кадагӣ хитон. То што хитон гап мезане кати ҳамун кор работодател меге ки 10 рӯз пас аванс метӣ, мега ҳо вақте ки вай в нуждаи шумо даҳад, вай мехоҳад коригар бигира, ӯ по-любому агар ӯ да коригар дар кор боша, ӯ мегира. Шумо хитона пастӣ аз ҷиҳати пастия хеле нишон натиҳен. Илтимос, хоҳиш бародаро. Яъне чӣ хел аз ҷиҳати пастӣ? Брат, я сделаю, я умею, я всё сделаю. Не, и кора накуне, и хатогӣ ай. Ман ира хатогӣ да мебинам и корора. И сразу выдавать кадани хитона ки мега ки мақсад ира фреб каданаш осон ай. Сразу он хид мекуна, фребтон мекуна. Айрӯи договортон кор кунен. ҳатман айрӯи договоре ки қаттон розӣ мешава, қаттон гап мезанам. Баъд як хелта намефаҳмам. охи ҳамин 3-4 ҳазор километр дур мерем, бо қати ҳамин бародарои хидмон кор мекунем. ҳамиша намефаҳмам барои чӣ. жалб мекунем ки ҳамин бародарои хидмон кидат мекунанд. Хай ки кидат мекунанд, накунен қачон кор. ягон кори дига кунен, ё ки напрямой буроен, ё ки як ҳафта кор карден, 10 рӯз кор карден, аванс тора надод, кор накунен дигаш. Дили хитон да пултон намесӯзад дар кори кадагитон, дар меҳнатҳое ки мекунен. Ман фикр мекунам бояд дили ҳар як одаме ки меҳнат мекуна, дилаш дар меҳнаташ бисӯзад. айрӯи гапш кор кунад. Вай ход русай, немисай, тоҷикай, чӣ миллатай, бояд айрӯи суханаш кор кунӣ. Яъне чӣ хел 10 рӯз гуфтӣ, 10 рӯзда бояд аванс тагирӣ. Нашид оли хазайнам наёмадай, оли уҷа рафтага Германия, Шветсия. Охай бародар, оз як замона иштага, агар одами пула тингуа дар Америка ҳам боша, остаг онлайн тироӣ мекуна мақсад. хитон ҳамеша фикр кунем. Гапом рост боша, лайка ҳама зер кунен. Суперчат кати лайка монен. баъд ҳамин имина масъалаи регистратсияда бисёр хоҳиш кардан ки ака биро гап зад, ака биро гап зад. хоҳиш айна маям хоҳиш мекунам ки дар ҳамин ҳамватанои хидмон ки хонаи шахсии худша ки надора, дар ҳамон накунен регистратсия. Бигзор ӯ чӣ кора, ӯ қасам мехӯрад, оригинал мекунад, бигзор оригиналам кунад, дар ҳамон накунед. И чиста айма ҳамин совет по-братски. медонам оли бисёр одамо да маъқул намешаванд. салом алейкум ҳамсинф Тоҷикистон. чӣ хелай? ва алейкум ассалом гавҳари кулобӣ. худоро шукр, алҳамдулиллоҳ, ҳама хубай. гавҳарам дастгирӣ кунен, духтари зурай. ҳам миллат монай, ҳамватан монай. ҳеҷ гап надорад. просто дастгирӣ ай шумо як подписатсия мерафта. бачаоча маём стройка 159 катинте сирка
هیچی نفهمیدم براتان گفتم معنیش. یک بار امین دکور رو تو خالتی دابود نکرد. ای молодец. Она и савол дар кор буд, я бор амида корум галда буд накард. Значит, ма одами хуб нестам, правильно? И чисто шахси тияй, и чисто минени тияй, ақлы калай тияй, ки ҳаму қакалат кор мекуна. Ма кор буд када натонистам, значит, ма одами бад. И توبه کردم خدا قریب در همه توجیک ما هم خالی هسته. ای مردم کم ترک به خدا کم ترک خیلی دیگه خکنین فعل رفتار گبزنی ایروی نمی فعل رفتار ایروی گبزنی مون مورا به همونا میتیان در لبوی جو چی نمیگنی مسکو مسکو تمام odam ba aql diga davlato mekana. Sen vaziyat behad bezeb shida. Xudovand nigaҳбонтон бошад. Чӣ гум дуогӯ ҳастум фақат дуогӯй. Xudovand кулли мусулмононро нигаҳбон бошад. Xudovand ҳамаи ғарибонро нигаҳбон бошад. Дар ҳизбу паноҳш нигаҳдор бошад Худоҷон. Салом алейкум. Фаҳмидам, наметонам. Ака кола нашоти таҷикоро озода истам. Видео Инстаграмда бировардагим ами кола таҷик видеои нами охирон видеои ма бировардагим. Ма даже навиштагим надписи ввв Путин. Посмотри, пожалуйста. Маънеи чӣ дорад? Маънеш ки нигоҳ кардаи видео чӣ гап рафтиста дар ватанат. Бо ина открито бо мегум бо метавонед запис кунед. Уважаемый Владимир Путин. Посмотри, пожалуйста, что там происходит в Москве. Натарсен, Аллоҳ бо мост. Мо бо Худо. Бале. نترسه شروع الله همش میگذره به خدا یه روزای سخت گذشت چه انشالله همش میگذره جیکون برادر خدا از شما راضی باشه هزار رحمتی الله به شما برادر باید وقت شده بابا همون گناهگار همین وقت خیر نمیشه با خدا من از اون راست میگی همون نمیشه خوب بوده اکرش کنده زمیده از اون رحمت شدی الله نشد رگیستراسیا لایک ازیر کنی 5 دلار نرسیده سایت تو 300 لایک شود کدومی که زیر نکرده بدون زیر کنین بود در شخص خود انشالله میره نشد لبوچی نشد رگیستراسیا وقتی که ای توجیکستان میرین حتما صاحب خانه در کارش موده تمام کی نمیگه کی چی خیلی کی فریب میکنه ما میدونم که یکم فعلی موتوجیکو در چه 3000 نامه کده فلان اوندا مارگینال پاتن شرف گیری ای برادرو نکنی نمی کرو را در هر کس باوری هم نکنیم که کلا ما شما را کدیدم سلام علیکم نیستم خیلی به خدا قسم چی میگه خودتون نمیفهمه معنی گپتون بسم الله الرحمن الرحیم مرا زنگ زد اگه گفت اگه 2 ماه اولیکم نگرفتم موندگی میگم چند سومه میگه نمیدونم این خیلی خودتون خلاصتون برورن که ما قطعی اول چی دیگه چی اتویتیم چی گومش خودم نمیدونم رگم میزنم در سوالای خیلی سلام علیکم اکاز من بچه اول میداد با میگم تونم اول برای چی پول میتیان اول پول میتیان که دقت شما را جلب کنن مقصد شما میبینین که او پول دادسته دیگه تمامه دیگه همه خیلی رسلاب شمشن که як будто تمام دایرکتور یو یگون خولا بچه تونه یو یگون
тағобачатон я ҳаёт как будто дига вая боварӣ мекунӣ я ҳаёт ва не бародару ихе нест бо мегум ки кадоме ки 2 моҳ кида шидагай ман лучи намерам ба сари ӯ 2 3 4 моҳ то ба нахота 4 моҳ пул нагирӣ кор кунӣ дар ҳамин ватан биё кор ки ба худо қасам кор мекунӣ ҳамн пул агар кор кунам гӯй меҳнат кунӣ як кору ҳаста дар ҳамин ватан рӯи пул кор кунӣ ин ҳамун азобе ки дарде ки дар ҳамун ҷа мекашед дар ҳамин ватан мешава просто намекунӣ аксарияте дар ватан кор намекунӣ пул кама охи худованд камат я ғамани вообще бепул кор кардесте бо дар Тоҷикистон мега пул кама ман ҳам Тоҷикистонда як коригаро як кори ин ҳам обични марди кора мерам мегирам мегум ака чанд сомай навхали кора мепурсам шона қачон савол ҷавоб мекунам ин агар хоҳем дар YouTube ман ҳамин видеоро мебурам дар комментария ин ҳам охирон видео будурен тамошо кунед нависен дар комментария ман ҳамеша мехонам агар бихоҳен мерам нархи навои ин ҳам марди кора мепурсам чанд сомай гӯш кунед ба ду гӯштам ки 150-200 сомон мегӯяд як рӯзи коришона бисёрш коригар нестай бисмиллоҳи раҳмони раҳим машине ки дурухчи русиёа бисёрш мебари кор мебина кора мега биёи хе договор кунем слишком қича умни мегира мега рӯзи кори боша ман 3 рӯз ҳамин кора мезанам як кори ки 1 соат 2 соат ҳамеша мега ман 3 рӯз мезанам ҳамин кора агар рӯзи кори договор кунӣ 150 сомӣ ҳама камаш 150 сом гуфт то 250 меган рӯзи коришон ки я хелта дар Москва 1,5-2,000 ойлик мегире и то аваям мегире ё намегире гап нест медиа 01 исор ба пеш не Тоҷикистон ба ана читон гуфтаним шеруина боз мегум ки барои кият нахӯрдантон лайка зер кунед шеруина далши гапа занем хоҳем ки кидат нашавен 10 рӯзи кори аванстона бигирен аванса ки наметавад значит уҷа бӯи пул нест боварам кунед агар ӯ марда ки пул медодагӣ боша ӯ по-любому пула мебурора метавад ё як моҳ 2 моҳ дод ин маънои вай надорад ки любое время шумо дар пул метиҳад шумо тамоми авлодтона файрод мекунед сразу биё ҷои кори зура биё ана ихела ана мо да ойлика додам як моҳа оли сабр намекунем дазаки 2-3 моҳ кор кунем чӣ гап мешавад ҳамин як моҳатона гирифтем тамом дигар на отатону на ҳамакиёто тағоди азновотона мегирем ҳамаша мебуре мардум ихали кади кор пеш намеравад бисёри мо худмон намебурем дар ҳамн проблема якҷоя мекунем гуфтиву гапо бисёр аксарият мо ростамсимнеки нест кор намекадаги ба ҳам кор намекунам охи ба суми кам кор намекунанд бесум кор кардесиян ку Москвада ин ҳамин гапам хато бошад бигӯед хато гап задеси бародар шумо намедонен бисёр аксариятат намедонен дар як рӯз то 300-200 звонок ака кидат шидам ака молдаван кидат кард ака тоҷики хидмон кидат кард ака хахол кидат кард ака урус кидат кард ака доғистон кидат кард ака фалон кидат кард охе мардум як бор шинен фикр кунен барои чӣ кидатон мекунам барои чӣ ки калат кор намекунӣ братан ҳар як одамизод бояд ба калаш кор кунад ҳеч не ақаллан ҳамин видеои ма як хелидроӣ кина як ҷиана як хеш табортон ки ҳамин стройкада кор мекунад ақаллан бибина камтар бишнава я бифаҳма ҳамин эфирои ма дурои тамошо кунем ма бисёр гап задагим рост мегӯем рост чӣ гапай брат чӣ гапай брат ин ҳамин кидат масъалаи кидата гап рафтиста то кай мо кидат мекунанд то кай моро мезананд то кай чӣ коре кишава мо даем барои чӣ ин айби ягон кас айби ҳар яктаи мо худмона
бисёр мере документ намекунем, бисёр документҳои арзонак сестема ҳам фаршивиҳо мекунем, бо аксариятат фреб мекунанд бо бародарои хидмон. Айн ҳамин хотир моро инам халӣ ҳурмат мекунам. Гавҳар Силката Роика подписаться кунед. Ино 360 нафарем шероина. Внимательно гӯш кунед. Агар ҳамин видеоро ҳар як кадомит ки лайк зеркина 2 одам дар кора ка 360 лайк шавад, 360 нафар. ҳамин видеоро мақсад роӣ кунед, як ҷиҳан, як хеш, як табор, як кас бибина. Ман фикр мекунам беҳтарин шакл аст. Ака 450. Ман як дунё кор дорум, ман ҳозира заи ҷуҷумида наметавонам. Якумаш, дуюмаш ман кӯшиш мекунам, мехоҳам ки ҳамин ақаллан ҳамин садои ман дар гӯши якта не якта дараса, то ки кидат нашавен ақаллан. Ҳамин 360 нафаре ки гӯш кардастед бародаро, шояд ягон 60 нафараш ҳамин гапҳои маро фаҳманд, гӯё дар ҳаққа ҳамин ака рост гуфтаста. ё не? Ё гапам нотуғрия бародаро? То кая моро кидат мекунанд? То вақте ки мо хидмона феъли рафтору кирдору бародария хали дружба наздик намекунем, якдигариро ҳурмат намекунем. Ҳамин хемера як умр. Он вақте ки мо якдигариро ҳурмат кардем, он вақте ки мо якдигариро мақсад регистратсияи оригинал кардем, вместо того фаршивӣ кардана. Бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. Қасамша намехӯрам, ман пулша гирифтагим, аксарияти бачаҳо регистратсия хидм дар хонам кардагим. Аксариятш дар бешум кардагим. Хоҳ боварро мекунед, хоҳ не. Ин миннат нестай. Ин чиста хост аз бароси Аллоҳ. Омади гап омад, ман гап задам. Аксарияти ҳамин бачаҳое ки нав меомаданд, шиносо, мақсад бесум мекардам регистратсия. Оригинал 100%. Бародаро, наметавонем регистратсия кардан. Бисёр бачаҳое ки дар Сахелова кор мекунанд, дар ҳамин ФМСО дар ҳамҷо посредникӣ мекунанд, бисёраш як мошенники Русия. Бисёраш, аксарияташ, ҳамаш не. Ака рост мегӯй. Рост кидат, кидат, тоҷик. Я номер рус кидатет мекунад, кайф мекунӣ. Чон мекунӣ бо ту нама осона нақл дорӣ охи. Ман 10 сол зиёд шуд дар дуния мекорам. Рус бо кидат намекарда. Рус я номер ёд додагиам тоҷикои хунди я номер кидатет мекунад, ози тоҷикам кора кардан наметавонам. Кононҷон чо кардӣ брат? Лайк мондум. Ассалому алайкум. Гапат надорум, зинда бошед. Ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. Хуби саломат. Худоро шукр, алҳамдулиллоҳ. Дуогӯ бошед шероина. Гапто надорум, 401 та лайк, кадоми лайк зер накард, худованд дастош аҳд дарда набинад, зер кунад лайк. Кадоме ки лайка зер кард, худованд хонааш пири гандум. Эркин Раҳмонов заблокирован. Ака мара чиста рус чи кидат карда недавно. Медонам охи бародарҷон, бисёрта медонам ки рус кидат мекунад. Барои чи? Барои ки аксарияташ бо бачаҳои хидмон ёд додагаашона. Шабоз ҳоҷӣ. Салом Шабоз. Ред. Хабар надори ака. Гапат надорум, лайка зер кардӣ, гапат надорум. Маладес, барои лайк зер кунӣ. Акаҷон рост дузан ака парона. Мара ҳамин чӣ хеле ки ҳамин шумо мефаҳмед шероина.
ҳозираш да ҳамун қафҳамидагӣ умад дар ватанам айни ҳол акакамро зинда бош гапе надорам қариб 450 та лайк шуд қариб задем лайка гапе надорам усмонҷон юра худованд иншааллоҳ ҷазоша медиҳад ҳоҷи ба пеш гапе надорам каллада бедокумент бисёрша бурдагианд ман боварӣ комил дорам баъд ин ҳами стройкҳое ки шумо кор мекунед шерои нар внимательно гӯш кунед пултонро ҷамъ мекунанд ку оли ман шуморо мегӯм оли шумо осона фикр мекунед не ки внимательно гӯш кунед вақте ки шумо пултон ҷамъ меша 1 миллион 2 миллион 3 миллион шуда мерава ку данг мебаранд 2 миллион ё 1 миллион меесамета ҳамата мерува онҷо ба ҳами хотир ман шуморо мегӯм накунен ин ҳами пула ҷамъ накунен бурд мекунен агар гапи мара гирен ҳамчун бародар ман барои ин советон пул те нагуфтаистам чиста совети бародарона яхелет медонам гӯшам намекунен ку бобои ҳоҷикомон аз барои худо як бор ҳами камен мара бихони як проблемаи важне даром охи брат ина бин ки ин ҳами саволи тада ман ҷавоб метавом брат срочно бихони проблемаи важне дорум чӣ халӣ кунам охи ҳамн срочно ман ягон проблемаи шуморо срочно ҳал карда наметавонам якумш ман дар ватанам дуюмш ягон проблема срочно ҳал намешавад агар проблема бошад соати 3 шаб мара занг мезанад ака срочно смс рӯй мекунад ака срочно телефонта бардор я проблема чӣ проблема кидат кардагиан ӯ срочно пагая мешава ӯ 1 сол пеш кидатит кардагиан я камтарак бо мегум ҳушёр шавен ҳушёр то вақте ки мо ҳушёр намешем анам хеле азобу анам хеле гапу чап дар сари мо мешава барои чӣ ки бо мегум ки мо хидмо якдигари мона ҳурмат намекунем биги лайка ҳоҷӣ барои чӣ сума ҷамъ кунем суми чира брат ассалому алайкум брат шумо намегӯ салом аз ман бачаҳои нилу аз питер зинда бошед шерои нари нилу дар питер бачаҳои питер ҳаматонда салом бачаҳои москва любой ғариб ҳаматонда салом любой мусулмон дар ғарибӣ ёрдам дар кораи бобои ҳоҷӣ беҳад зарур ҳоҷикомон ҳакаки дард мешавад бачаҳои бародарҷон мара правильно фаҳмед марам правильно фаҳмед дина як моҳ зиёд шуд омадаги ман занг мезанем ака ма пули документе ман чӣ кораем ма бояд шумо дар пули документи бача хеш табор надоред дар москва хта ба беномусӣ мезанӣ ба як хелит ман открито гап мезанам ба худои ягон ҷои чизиш нест ягон ҷои хиднишонтӣ ё ягон ҷои пасзаниш нест ин як ҷое ки беақлӣ як хеле мо шуморо нишон медиҳад ки як одама намешиносӣ намедонӣ мара пул қарз кард ман якумш ягон банкда кор намекунам ё ки ака илтимос срочно телефонта бардор дилам дард кардиста соат 2 шава охи дили ту дард кардиста ман духтур нестам ку братан соат 2 шава ман телефонтия бардорам телефонам мекушам хафа мешавем беғарз ин ҳами хоб буданам любой время телефони любой тата бардоштагим минат нашавад ака салом алайкум адодин як бори дига боз ҳам салом ба кулли мусулмонон 10 бор братан ман салом додам ин гапа нагӯ ман
бачаи ба салом алейкум алҳамдулилло. боварам кинен оли яхеле шӯхӣ мефаҳмен ина ханда смайликҳои хандаро дора як кас бисёрш занг мезана ака ман гӯшум дармандай мазам нестай вазбинум охи ман мегум охи ман дахтар нестам бародарҷону ман рост шагаб мезанам бисёрат бовар намекунед ман бисёрат аз сахт мераса ки ман рост гап мезанам хеле дурӯғ не конкретно ростша мегум ки ман дахтар нестам мара занг назанед касалин ҷи ҳозир дар куҷое қарор дорем Москва ё Тоҷикистонда Тоҷикистонда ҳоҷи кор кардам пулмона надодам чанд сум пулай надод дар куҷояй ин ҳамин любой эфирда ман қариб гуфтагиум ай сабаби намедонам той тамошо намекунӣ ё ки гӯш намекунӣ бародарҷон занг мезанӣ ё ки голосрӯи ки занг назан голосрӯи ки гӯ ки ака салом алейкум ҳамон одаме ки шахсе ки шуморо кидат кардага ҷоша медони ҳар як тайтида ман бо адел набояд ҳамин саволатиам ҷоша медони ака ҳо телефонша медонам охи ман ба телефон медод худода медодаму пула че намешава 99% кор ба телефон ҳал намешава боварам кунин бача ака илтимос як бор занг зан ман занг намезанам кадоми чӣ хеле ки мефаҳмам ман катагиам намекунам ман обични хоксор бачаам ман катагӣ намекунам лекин читон гуфтанӣ ман ҳақиқата хел нахт мехоҳам гап занам ака илтимос як бор занг зан барои чӣ ман занг занам ша чӣ гум ша ман коля таҷикам пули мая бурорте одаме ки бо мегум ки пула тия бе занги ма бе ягон гапи ма ӯ пула бармегардона мара правилно фаҳмед кадомит ки набудед мегум занг голос рӯй кунед дар ватсап гӯем ки бародар 420,000 пулай дар дасти Андре адресои Андреро медонам инамхе бача як хеле ту на адрес медонӣ на пулта медонӣ чанд сум пулай то ба канал худо як бор шин фикр ки ба кадом мақсад ту мара занг мезанӣ ту намедонӣ ки чанд сум пул дорӣ ду моҳа мега олик ма ака биё гирте намедонам чанд сум ё ки издиатса мекунен ё ки намедонам амихел бесаводен як хелет ба худо иншаалло соҳибдараки мо худованд ин гапа назан куфра ягон соҳибдарак надорем ихелхе соҳибдарак ҳар ятай мо дорем худованд соҳибдараки ҳар ятай мо просто сабр рай дуруст аксариятат ғаҷден ба худо қасам аксариятат занои тоҷика мебарем фреб мекунен кидатчон мекунен як бор шин фикр ки ту чӣ кор кардисти баъд дига узбакам фреб мекуна любой миллат дига ба фреб мекуна хитоиам фреб кардиста оз духтарои тоҷикои мо ай сабабе ки мо мебарем давуҷа мепартоем як модумо корбормона мебинем буд мекунем тамом мепартоем мерава марги ту бори мардаки ту аруси тоҷика духтари тоҷика мебарӣ дар Москва мепартои бо як хелет гав мезанӣ духтари тоҷик биромадай дар пеши фалон одам рақс карда рақссозай ба номи Аллоҳ қасам ин ҳамин лично ба мнени шахси ма рақссозай чеминау то што хитон мебарен ку дар гостиница мебарен кидачон мекунен телефоношо намегирен توبه کردن خدای یک کارایی میکنین شما در مسلمانی توری نمیگیره. کلا چی با توجی کار غم دادشم بعدش که من نشتم ده برات 499 دونه لایک 529 نفریم ماشاءالله گپ تو ندارم شروع کدامت که لایک از زیر نکردین لایک از زیر کنین بوم درویان یا میلیون آدم شایم چقچقای دمونه چقچقایی که شما میخواهی که بابوگی
کدامی که میخواد گوش کنه کدامی نمیخواد برو و یگان جای چیزش نیست. اما چی گفتنیم؟ سلام علیکم. روز خوبی نکنم. سلامتیم سوز نیست برادر جون. ای همت احترامونه خویش هر یک تایمون باید حرمت احترام خودمون داشته باشیم تا که ما را دیگه آدم حرمت کنه احترام کنه. ما بسر توجیکو را نمیرم. اینا با میگم در افیر ادکریتا دیگه ملت لبای ملت بسم الله الرحمن الرحیم. ای همه قینترین در همین 10 ساله تجربه کاری ما ای همه قینترین پول گرفتن ای توجیک های ایو تو نبرورین. باور این همین کدامی که همین توجیکای خود موکیدت کدگه یا بار بنویسین کدامی که ریال نه خالی به شوخی به یگون فیکوی کدامی را که همین توجیک خود موکیدت کدگه نه نویسه که نه مرا کیدت کدگه همین قگم نویسین یا که یا تگی لایک مونین تمام یک دونگی لایک همین گپای ما درسته یا که نه ایسور با پیش گو کن فامیلیا تا سرور رجبو زبلاکیلا ایسور با پیش نمیگیم توجیکستان با پیش مرا کیدت کردگیم 100% داونو 100% ها ما توجیکو را کیدت کردگیم. خیلی значит балаболи агани то кидат када боши мардак бояд тоҷика кидат накунад. оли як хеле як корои мели чаве қапен як ке тоба када худо ягон хай иштибоҳ шуд. ман пиштиша нагирифтанӣ нестем ягон тишанами кадоме ки рекламаҳои ҳаром мекунанд ами пули мардума фреб мекунанд мегиранд дигарош ман пишти ора ҳеҷ гоҳ гирифтан нестам бисмиллаҳи раҳмони раҳим. лекин чӣ гуфтанем شما امور همیشه کن یک گپی خوب زنین یا نصیحت کنین تو اون حالتی که حقارت های بزه فلان توی خیلی کردی تو همین یک میبینین یک کسی یک کامنتر نویستگه 20 طلای گرفتگه همه دیگه روی کامنتر اول خیال میکنم دیگه رو بردار میکنین رنگ دمکته رو بردار میکردیم کن مردم بس کنین این کارو را با میگم پیشروی ما در دست ما خودمون است در دست یگان ملت دیگه نه. ازبک ما را نمیگه نمیگه بیا پیشروی کنیم یا که یگان ملت دیگه نمیگه که بیا پیشروی کنیم در شما در بین شما توجیکو بین ما خودمون میتونیم پیشروی کنیم حالتی که ما خودمون حرمت کنیم همون حالت ما میتونیم پیشروی کنیم. اگر ما یک دیگری ما حرمت نکردیم ما را هیچ که حرمت نمیکنن. هزار رحمت. این همین قبالبال خدمت با گفتم که کدامی که مرد بچه یک گوش میکنه 571 نفر همجا گوش کردیستن کدامی دا که معقول نیست برو ارا لیش نگاب چی در کنه اینا تو خیال کردی که ما یکون گپی گنده گفتن نمیتونه ما هم میتونیم ما هم مرد بچه ما هم بچه تیا بالابولین خدا هدایت کنه اینا بیست اینا تو مردک باشی اینا مطلب زبلاکی نکنم اینا مردک باشه دیگه اکاونت درو بگو که برای چی شاید یکون تلفن تا زبلاکی کرده اگه میان گپی لیش نیزده کدامی گپی لیش نمیزنم ما تلفنش افتهایست که زبلاکی میکنم گپی لیش نیچیه خیلی جابیو خالی کنیم اونجا رویم خالی کنیم ما یکون توبه کردم خدا یکون نیانکا نیستم برادر جونو با میگم طرز آداب اخلاقی گپ زدن رفتار فعل اسم صفت همش اساس کنیم همون حالت ما فکر میکنیم ما در پیشروی میشم او
خدوزاده بخوی نخوی اقارتت میکنه. اینجا چند مادر شدگه گوش کرده است، چند اپا خواهر شدگه. شما خدا نمیترسین. او اقارت چی واتساپ در زن میخوای اقارت، من همه تونم اقارت کردم. اینا دازه و اقارت بخوی. من دیوانه نیستم که در افیر بخیزم تر اقارت کنم. سگ میمونه در لباجون. کن با پیش چی با کازم دادستان تو چی کار فکر چی کار باید که آقا چی خیلی نگوته چی با آقا عذاب دادستان تو چی کار باید آقا خیلی نگوته که نیا کاسا میکنم. بچه گپی خوب زده است باشی، گپی بوگین زده است. اگه بوده ما گپی بوگین زده است باشم. خیلی معقول نیست برو راو این قدر آدم نمی کدام میده که معقول نیست برو تمام. چی گپی بوگین زدم؟ کو بگو؟ کجاش بوگینه؟ حقیقت چگاه میزنم نمیفوره خیلی ده برای همین با میگم که کدام رجیستراسیون فارسی میکنه اون با خدا قسم اون با مسلمانی هم نزدیک هم نیست همون کی میگیره یا رجیستراسیون حرام 3000 4000 همون میگیره و مردک میره 15000 دیگه در پاتن 20000 از خود آخرام میبینه نال. سلام علیکم چیزی خوبه کجا سلام تو گاری دولت است گاب نیست برات زنده باشی میندارم شرنا. سلام وای گاری دولت است گاب نیست کدامی подписаться کردگی نیستن شرنا подписаться کنین. همه آخرین ویدیو ما 13000 همگی پراسموتر گرفته. در اون ویدیو چیه برادر جان؟ 2 تا خانه فروشی است، 2 تا خانه ارزانی فروشی است، 1 تا تراکتوری فروشی است، 1 تا ماشین، 1 تویوتا کامری است. خیش شوگیر یگان اشتباه کرده تویوتا کارولا نوشته. واه دیگه همه معلومه پیدا شده قریب کامنتاریو دانشته ای کوری کامری ای کارولا نیست. ای برادر کدامی تو خطا کردگی نیسته؟ یا بار بگین کدامی تو خطا کردگی نیستن در همین حیات یا همتون تماشا کردین در تاجیکستان فرزند شگون کرده یکا اما در ویدیو کم مقصد شگون کرده 19 مای گفته گه بجای اپریل گو ای روزی 19 مای میگه لیکی اوجا در حقیقت ای روزی 19 اپریل گم شده گه. خیال میکنم یگان اونیورسیتت نمیخونه 80% 90% میخیزه کامنتاری شپاگ همون سفیدی که یا مرده کلانسوله گپای قبه گپای لیشنی برای کدام خاطر به خاطر که هم مرده خطا کرده در ویدیو گفته که 19 مای ای روز 16 مای یکا ای روز 14 مای خیلی دیده یا تا دام جا نویسته بیچاره هر یا تا ایت دوای نویستگه که برادرها بخشش ما بجای مای ای بجای اپریل مای گفتیم همه خطونا دونو میگیرن داینامی یک کاری که یگان نه فایده دولت نه فایده ملت نه فایده یگان غریبه همه دامجادا دونوگیتونا در همین چیزی کوچک نشون میده. وقتی که چندین کارو موندگه یگان تا دونوگیتا نمیخیزی نشون نمیده. حقیقت گم نزده استیم موتر سوال دادستیم تو مودا همسونا نقل داریم مردم نیشا گرفته برده استیم زده استیم تو باشه گپی خطا میگوی ای گپای بچه های حربی میگریزی جواب ده وقتی یا به سوادی به حقی تو داما چی سوال میتیو خینه از سوال ما داتو میتیم ما چکا کنم ما یا عبیشنی بلوگر همین این اما چکا کده میتونم رفته یگون خودت خلوصت برو که ما در وطن 3-4 هزار کیلومتر دور
бачаҳои задестиам рав қазури рав ту рав да ҳамун ҷои чоме ки нихта ту дар инҷа доно гирифта братан одаморо пас мезанӣ ту я донишгоҳро дар Москва реклама академия трабовар энтусиаст партнерсон шатадан то ҳозир стационарда дар чикор кунам он ответ бите ватсап да буро бародарҷон ма рости гап додарак қатима кор мекард додарак қатима кор мекард тӯли 2-3 моҳ шудаи бародаро ҳаматонда официально эълон мекунам ӯ додар ба корҳои шахсии худаш бирафт ӯ дигар қатимо кор намекунад кадомит ки мешинохтенша мо бародар акаву додаримон монд дар паси мақсад интернет дар паси телефон а так ӯ отдельно авиакасаи хичавӯй кардагай бидурӯин дастгириш бикунен ягон ҷои чизиш нест мо ягон бахилам нестем ӯ отдельный мақсад худаш отдельный видео корбори худаш отдельно ҳаматонда пешакӣ мегӯм ки бародарҷонои ман шогирди ман буд ҳозир ман бешогирдам бародаро бешогирд ягон шогирд погирд ягон кас надорам ягон кас айтани ман дар любой ҷо касе гап зад ӯро бовар накунед дар любой ҷо бисёрта медонам ки айнои ман гап зада фалон одам вай тоғрӣ шуда бародарҷоно ягон зота ман ягон хел гап ёд надодам ягон хел гапи ягон каса бовар накунед кадоме ки айнои ман гап мезанад бо читон гуфтанем шерӯи нар масъалаи регистратсияда ҳамат хоҳиш кардем ака илтимос гап зан масъалаи регистратсия гап задем мошалло ҳамин бародар гапи хуб навишта як хелтон аз паси парда гап мезанед бечора ко кардааст ҳамин бародар ай дасташ чи мия бечора бечора ардаки гап зан хеле ҳанги зана гап назад тара ҳамин подписчико бардоштиан касеш боша набоша ма аз замин то осмон ҳамин подписчико миннатдорум мара худованд бардоштага мара подписчико не худованд и якумаш дуюмаш ман чӣ гапи задам туда охир хеле уминагӣ сиёсат накун занакора ирӯза доштиан ранги эртая занак баромади ку заблокира равӣ қамисо гап задита худо маълима ченита наменависта дар мактаб я намад умни мегирихта ба номи Аллоҳ я хеле мардак бо мегӯм ки ҳамин як ака хато карда бечора дар видео ҳамин қа гап зада ки рӯзи 19 май бача майхона бедарак шуд мо видеои рӯзи 14 бироварда будем тоба кардам дар ёдам нест ҳақиқаташ ё 12 бировардем ирӯз 14 ирӯз 15 ирӯз 16 ҳама комментария бор бутурем бихӯрен авхалия бародаро охи хай мардак хай хато карда бо дар ҳар ята дадел нанавистага как будто шумо ҳамин комментария хито намехонед тамом дигаша намехонед шумотон ранги пеша маҳкам кардаги бори мардак ответ дода ки бародар хай хато кардем иштибоҳ шуда ҳамунҷа бояд 19 апрел мегуфтем май шуда инам ранги ки шо унам видеои охиронаму бировардагем карола навистем хай ҳеҷ гап не хай ту дидасти ку камриай ту камригир боши камрира гир тамом ин мина бояд як гапи ганда бояд як гапи безеб гӯянд бояд ака комон футбола ҳасти нести куя бугӯ иншааллоҳ
айрӯз душанбе ягон футбол шуд мебурем. Ё Алло ё насиб. барои қапоқап ман ягон информатсия надорам. Шерои нар кадом ягон информатсия дора бинависа. Акай конуна номи бачаҳои Парсес салом алайкум. Зинда бошед шерои нари Парсес. Гап то надорум. Бародаро хоҳиш мекунем кадомит подписатсия кардаги нестен, подписатсия бикунен. Кадомит ки ҳозир ҳамин ҷода лайк мондаги нестен, 628 дона лайк шуда. Бидурен лайктона зер кунен, то ки дигар бародарорам бидурен бибинанд. Ана дар масъалаи чӣ мехоҳем гап занем, ина бо гап мезанем бародарҷоно. Масъалаи регистратсияда бо гуфтум, чандин боро такрор кардам, бо мегӯм ки бародари тоҷики ман наметавонӣ регистратсия карда. Давай канай накун, ғам нате бародароя. Нав меравам бечоро қарз мекунан ҳамн пула шумо мегиред барои 3-4 ҳазор ҳамиёро ҳам хел гумроҳ мекунед, дар байни роҳ мемонед шумо. Мара занг мезана бачаи тоҷики хидмо гирья мекуна. Охир ватсап да набошид дар пешим намефаҳмида ҳақиқатча. Бачаи тоҷики хидмо занг мезана гирья мекуна ки ака инам хали кардан, инам хали овардан, регистратсия фаршиви кардиян, оригиналай гуфта 7000 ша гирифтиян. Фаршиви регистратсияда 7000 пул ша гирифтиян. Бурдай бечора қариб 17-18 ҳазор дига харз кардай рафта, патент ҳамаша кардай, дар охир фаршиви. Догу бошед мегам 50 нафар бедарак шуда, ку як пурс. Бародаро кадоме ки медонед дар таи комментариҳо нависед. Дар ҳамин охирон видеои ман дуруе нашод ҳамин хоҳиш ай ҳамон одамое ки медонен, ҳамин охирон видео 13 000 просмотр гирифтага. Бидуроем падилитса кунен видеора, комментария, подписатсия, лайки хитона зер кунен. Ба наздикиҳо иншааллоҳ орд мегирем, ё Алло ё насиб ба фикрам мардума орд тақсим мекунем. И апашкаимо то ҳозира дамо связ набуромад. Ина тӯли як моҳ меша омадаги мара неста апашка дар ягон ҷо вуҷуд надора. Намедонам барои чӣ апашка хали кард. Боше нешти документ чӣ надошта бошед дар аэропорт штраф мекунад. Бародарҷоно бисёр нами саволои аэропорту, саволои нами акай нама регистратсия надорум, ҳозиравум чӣ гап меша. Ҳамин саволо ман фикр мекунам хатоя. Хушрӯ фикр куненда ҳамин саволоро. Барои чӣ хатоя? Барои чӣ ки ҳар рӯз ҳар кор шуданаш мумкина. Мумкин як хеле мегзарӣ мери, мумкин як хеле намегзарӣ, мумкин як хелта штраф намекунанд, мумкин як хелта штраф мекунанд. Ман наметавонам ай пеш хидм шуморо фатво тимиё як гап занам гум ки 100% мегзарӣ мери, ё ки вақте гуфтум 100% мегзарӣ мери ки меқапа штрафат мекунанд ё ягон депортат мекунанд. Ба пага занг мезанӣ меги ака ту гуфтӣ ку мо я одама гунаҳгор карданда боз созем да хеле кору да. ба ҳамин хотир 405 нафар живои одамое хе гӯш кардистен. Кадомит ки лайк намонден, лайка зер кунен. Кадомит ки подписатсия кардаги нестен, подписатсия кунен, ба наздикиҳо орд тақсим мекунем, ё Аллоҳ ё насиб. Аввалаш худованд. Ина як моҳ ждат кардем, ягон гап нест, ҳамат в курсе. Агар видеои мара ҳамаша тамошо кардаиста бошед, ҳамат в курсе чӣ гап рафтиста. Абдуҷаббор Иҷдӣ. Ха. Салом алайкум. 450 000 Москва. Бисёр бародар меге ман медонам адресоя ҷои кор кардагия. У ҷои кор кардаги шуморо ҳаму шикаторои шумо задаги ҳеҷ кара сум намета. Якумаш у ҷое ки шумо кор кардем биромадем бирафтен, у тамом. У дига одамоя мисол шояд ҳамон одамое ки шумо мешиносен амон неста. Аввал гирен муайян кунен, аниқ кунен, баъд як кас даяк муроҷиат кунен.
ба ҳамин хотир боз ҳам як бори дига мегум тона ки алейкум салом ака салом до рости бисёр мардум гап нестай ва алейкум салом как раз науда бораи ту гап задистам ну рашка ки дромади мақсад чит мегум бародарҷон на абдуҷаббор HD оригинал не бародар тӯли 3 сол қариб қатимо кор кард мо қатӣ бародар ҳамчун ака додар мо аз интернет корҳои полни барҳам додем масъалаи интернетида мо қатӣ якдигар вообще нестем ӯ мардак авиакасаи худша дора прямой дар худиш бироен чӣ гапе чапе дора худиш қатӣ гап занем бо чои панҷа кенда кор кардем пул надодам охи намедонам барои чӣ пули шуморо наметиҳам барои чӣ пултонро наметиҳам барое ки суханҳое ки шумо қатъи ҳамун коригаро мекунед яъне чӣ хел шуморо даъват мекунанд дар кор мегӯянд ки ака ҳар ҳафта пулта гир як ҳафта мегирӣ ҳам қахрсанде меши дар тавои хали кайфота мегирӣ гуфтиу гапо ки хиёл мекунӣ дар санаторияи баҳористони аёдат мебурорӣ ки дуюм ҳафта можид пула намета дуюм ҳафтадам бояд ҳушёртар шавӣ бо пула гирӣ дуюм ҳафта ки нагирифтӣ бояд кор накунӣ тамом значит ту фреб намехӯрӣ фреб намехӯрӣ вақте ки ту дуюм ҳафта пулта гирӣ дуюм ҳафта пулта нагирифтӣ бовар ки ту фреб хӯрдӣ тамом по-любому сар шуд корбори хирс гапат надорум рост мегӯям беги ки мега беги ман нафаҳмидам алидин маънии гапитра занда бошен яъне мухлисои ака як бор илтимос гуфтан эфир ки дар эфират бигӯ занда бошен шерои на худованд чашми душманонам кур шавад раҳмат ина гавҳари клубӣ мега худованд чашми душманонам кур шавад айноми бачаҳои баъдат салом алейкум ака лайк мондум зинда боши шербачаи баъдат лайк да бо отдельно зинда бош бачаҳо эҳтиёт кунед ҳамаро қапида бурдистан меган метро бачаҳо ина бародар мегӯяд ки эҳтиёт бошед ҳамара қапида бурдистан кадоми чӣ информатсияе дорад чӣ ягон гапу чапе ҳаста ягон видео дора ба номерои бовари ма 905 номеро дар дасти хидмаи ватсап тока ватсап кор мекунад нависта гирен кадомида ки номерои ма дар кора +7 905 672 4 0 молодец саломат бош тоҷикистон ваҳдат қайша ба пеш гап нест ина гуфтем брат сможем меня помочь есть небольшая проблема салому алейкум брат ина ман ответ дода наметавонам дар ин савол ассалому алейкум брат есть небольшая проблема сможем мне помочь ман намедонам ӯ чӣ проблемае ман ҳозир гӯм ки ҳо метавонам фақат ту мара мумкин гӯӣ ки $400,000 те ман иқа пул надорам бародарҷонам гавҳари клуби ҳоҷӣ чит меша кунавис ҳамсинфам 91 ӯам маам 91 кати шавҳараш ошноюм салому алейкум ҳамчун апаву додар ҳамчун дӯст шиносем тамом ямон чӣ дига намеша ҳамаша фаҳмидӣ бирадака ҳоҷи як бародарам мусулмон
Hoji ek bar dar musun. Pesh akal like dar. Gapet nadorem zinda. Kadomi like hazir nakada sheroy nar خوش میکنیم. امی جداد میکنیم لایک 1000 دونه لایک شوا 728 دونه با نزدیکی ها انشاءالله اولش 400 سومونه یکون 20,000 شده 22,000 شده ارد میگیریم با فکر شخصی خودم خیلی با انشاءالله میبینیم دورین هم ویدیو را تماشا کنین ویدیو همون اپاشکایی که 5 کودکای نمیدونم این اپاشکا چی فکر کرد айбайни ҳам моҳӣ нагузашт на дарак шай на пай шай одами хонагиро меомад хонаша мегирифт садоҷикомон як бародари монумона аҳамият нати ҳам масъада зинда боши ай клуб боша чӣ хеле ҳамсӣ мешуда каримов нуриддин ту мусулмон ҳастӣ тоҷикӣ рахширо мефаҳмӣ ман тара гуфтестам ба кадом хотир ин мара ҳамсин мега ба хотире ки ин ҳам 91 таваллуди ман ҳам 91 ба ҳамин хотир ин мара ҳамсин мега ба фикрам чем нома гирифтана ё ки ягон ака додар ҷиян амакӣ гуфтана ҳама ҳамсин гуфа фикр мекунам 100% ҳарду мо як овоз ҳастаем чӯбаи хеле кунҷковиро бас намекунем мо мардум ай бай ба номи Аллоҳ мардак дар намезеба қади духтар спорт када шуштае ки хеле ҳамсифтата ай клуби вай сора мо ҳам ҳамсифрем ҳами кадоми 91 ҳамсифои ман ай тамом ина фаҳмиди гирифти саволта ҷавоб шуд ё ки бо гав задам 91 ба пеш зинда боше 91 хеле девора мекунӣ нағзебинан кунҷковиро ҳоҷи омӯзанаки гирехтагӣ ёфтӣ не ба худо ина намедонам амо апа куҷо гирехт куҷо шуд апаҷон овозҳои мара гӯш кардаиста бошӣ агар ҳамн гудакҳои худат боша ина 26400 сомон пул дар дасти май биё бигӣ биё хонара бигӣ ман пула наметем та хонара любой ӯ хона ба фикрам фурӯх рафт давно боя илоҷ мекунем хона меоем иншааллоҳ просто биё соҳиби хона ки ҳам гудакакора дар раҳ рӯ напартод оли пака 200 чанд ҳазор пули дигар дар дастай 279,000 ӯ пул тамомшавӣ дора боварам капа ҳам москвада гашти ӯ тамом мешава хоҳӣ нахоҳӣ як сол 2 сол агар 100 корам кунӣ ҳам ҷоям бурӯӣ ба ҳамеди ӯ пул нашав биё соҳиби хона шав худованд бараката аида зиёд мекунад иншааллоҳ як ба пеш ба пеш гап нестай рустамани ҳамин натеқаднои мегзарад просто абид наеда ба худо ман худам 6 фарзанд дорум ба ҳамин хотир фарзандакоша дидам зиқ шудам рафтем мисол любойхе дастгирӣ кардем пули хуб хушрӯ ҷамъ шуд 479,000 пул 200,000 дар дасти ман буд 279,000 дар карташ апашка айбай нест шуд вообще дар москва гуфт ки гуфтам апа биё дар 400,000 дар москва як хона бихарам дар подмосква ман дар москва мада дар кор нестай мара ки дар иҷа нигоҳ мекунам дар тоҷикистон бигӣ мара хона ҳарашо апаҷон паридум омадам тоҷикистон замон рӯзи омадагим занг задам апаҷон ина расидам ина ҳамин рӯз хона ёфтам та биё ҳамин хонара бигӣ маъқулаи хона ҳо залога бурорем тем ҳо бурдем 25,000 сомон залог додем на апая на кӯдакҳои дига ягон кас нест дар алоқа апаҷон ҳозирам сайри вақта пулам дар дастам истода пуле ки дар дасти ман дода будӣ ман худам гирифтам тоизайту дилам дур рафтайту ба худо қасам инами худованд дар дилам ранг як фаҳмондагӣ боришид ки ҳамин занак чотани тоай ман гирифтам ҳам пула гуфтам ки апа дар дасти ман ин ҳамин любое время ин ҳамин пул дар дасти ман хонахар шудӣ ман ҳам пула метем ина нест шуди апаҷон куҷое да бошӣ алоқа да боро соҳиби хона ки гудакора
اگه مرا رحمت میگی подписчикои مرا رحمت میگی که به طرف نموندن تو را دستگیری کردن یاردم کردن جی پاسول دا کار نمیکنی یاردم کنی تیجی خیلی احمد خواهش کنین مرا یکی پاسول دا کار دا گیرن میرم کار میکنم چما نمیکنم لبای جوی هم وطن ده پاسول ده لبای جدا ما کار میکنم پیشنهاد کنین یگون شناس داشته باشین یگون همه کلوبی های نرش همینجا باشه یگون تقای بقوت داشته باشین پیشنهاد کنین میدونم کار میکنم من فرق نداره کلا نری باشی دادا جان گپ ندارم را قرغان نگفتی با پیش قرغان با پیش منت میشین ها چوبا نمیشه لبای چی منت уголовник لبای کورا چی ده جواب تا گرفتی خرسان شدی السلام علیکم حاجی وطن ده ها فیروز شیری نر باشه کارتو رفت موزیکی میمونی در حیات حاجی موزیکی میمونی در حیات موزیک گپ ندارم شیرین سلام علیکم ای من شیر بچه های یوون زنده باشن شیر بچه های یوون همین ایوان میدونن که من ای همه دوستای بهترینم در یوونن انا اول مونیس ابوبکر این پسنکایی که همین байрақ тоҷикистона бардошта гаштаистанд ҳама дидагин бародарҷоно кадоме ки намешиносен метавонен бидурои инстаграми мунис давлатов тамошо кунен ёки абубакр давлатов дар ҳаёт любой кора кардан накард бази чӣ ҳазор ама заблокиро тамом барои бизгӯед биз фамилиятай я бародар я рӯз эфирда гуфта будем ки ҳамин куҷоида кор мекунен ки да тонки кардан бигирен ҳамн болгаркаи перифарадра бигирен биррен гуфтам я бародар рӯз дида мега мирдам ай ханда мега ҳоҷи ҷон ҳоҷи чортут ба пеш бугӯ чортут ба пеш тоҷикистон ба пеш бугӯ табачка одам салом айноми мардуми бадахшон ака зинда бошен шероинари бадахшон ҳамин иншааллоҳ дур ба наздик монда бадахшон сафари ман бадахшонай ман ба ҳамин хотир омадам ки дар ҳамин гармиҳо як бор помир ванҷ ҳамин мардум кати як бор барам шинос шавам ҳаста ягон подписчикои ман ай помир ванҷ бинависен шероина мардуми бадахшон норак ба пеш ҳечи ҳисоргун зинда бошен шероинари ҳисор норак ҳама ҷо шероинари тоҷикистон ҳоҷи зинда боша ҳамавақт беварӯх памирси тебя уважаем гапа надорум я тоже уважаю памирси всех уважаю отвечаю за свои базар гуфти обоҷи хантима дилабухоме хати шумо чӣ бошад дар ватсап нависе кадоми хат дорад норак беҳоҷӣ ватсап да нависе любой ҷо мерем кадоме ки мехоҳам моро май пеш чинем чахчах кунем ваҳдат ба пеш аблава тамом мушрик фамилията рафтин алдин зинда бошӣ қирған нагуфтем абачат ҳазор бор гуфтем қирған
ҳамадонӣ ба пеш сар шуда ки иҷа ба пеш уҷа ба пеш тоҷикистон ҳама тоҷике айрӯ инами миллатпарастӣ мо соҳиби чӣ намешем соҳиби гап задан ақалан намешем барои чӣ ки ҳама инами миллатпарастӣ мекунад ман метавонам ҳамин бишинам 24 соат ҳисор ба пеш ҳисор ба пеш ҳисор ба пеш гум барои чӣ ки ман зодаи ҳисорум ҳисори шодмон ина мешинам ина ҳисор ба пеш ина кирахш мебиҳам се бор гум чорумора уже намефоратона фархор занда боша шерои нари камуна мардами фархор бародаро дӯсто бародаро беяд бисёранд дар фархор дар ёбон дар любой ҷо дорум шинос алҳамдулиллоҳ ҳамадонӣ бугӯ ҳамин кадоме ҷои хито нагуфти тоҷикистон нагуфте ҳисор мегум чортуд биём гапат надорум ватсап да гуфтестам гу кадомед ки халик реал намехоҳем нишинем чақчақ кунем мерем лайка балағат задам гапат надорум зинда бош шерина кадоме лайк зер накарда як бор дига хоҳиш дуруи лайка зер кунем хаёлбеку бухонум бародар ман худам нахондам рустига ҳоҷи рақамта чӣ хеюмем ина 15 дона дига лайк каси зер куна 800 рақамоя як бор дига мегем ба ҳамин иншаалло ҷамъбахш мекунем эфира шеринар 1 соату 20 минут меша какрас 298 нафарем 709 та дига лайк намераса ки ҳамин номероро бугум кадомида ки номери ма дар кора як бор пауза кунем дурен подписатсия кунем ба наздикиҳо иншааллоҳ орда тақсим мекунем ё аллоҳ насиб мебинен ама ватсап ина 805 та гап то надорум як сухани нек кардем ҳама дуромаде лайкотона зер кардем чӣ гуфтанем шеринар кадоме ки номери ватсапи мара мехоҳад 95 672 40 лайка биги ҳоҷӣ гапат надорум коми лайка зер накарда зер кунем коми подписатсия накардем подписатсия кунем хабарҳои хуб дорем иншааллоҳ идеяҳои хуб видеоҳои нағз иншааллоҳ ба наздикӣ ё аллоҳ ё насиб мебурояд рӯзои душанбе сешанбе видеои сочни мочни сар мешавад ба шарте ки шумо дастгирӣ кунед шумо видеоро ақаллан ҳичи не як бор падилитсия кунед дар имо дар ватсап то дигар бародаронам бибинад шеронар ки против нестае ки мо буроем айфилда тай майкат майлаш братан нависти хондем се бор майл ҳози ма баъди эфир ҳатман тай майкама мехонум инҷош дар диёр нависта буд ба ҳамин хотир гирифтум рад надидам дига тагиш чӣ буд чӣ навистагӣ буд я смс ба фикрам 300 бор роӣ мекунад кадом бародар ҳастай рафт чорни список питер криминал заблокировал модератора кулатажи анате охи намедонам чӣ ман ҳамин майка харидам ягон чизи навистага датаи чизи мега христиан навистага қавр навистага хайр надидам намедонам алҳамдулиллоҳ мусулмонум хеле ба номи аллоҳ тоба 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 салом алейкум акай ман намешиносам тане ки руд мега ки мардаки ба худо ака гапат надорум шеринар бисмиллоҳи раҳмони раҳим ягон ғаразди ҳаром надорум ягон дили нияти бад надорум ягон зоти одамизода фақат мехоҳам пешравӣ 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 бобоҷон 88 зинда бошӣ бачаҳоча
Акай бобоҷон дир омада надидем имрӯз тига гуфтестан ку нацистои худо ҳоҷибишон занда бошад. бовар кунед нацистои худам не душманои ман. душманое ки ҳақиқат маъқул нестаашона. душманое ки вақте ки мо мегӯем ки регистраи ҳаром мекунанд фарсӣ ана мо дар хали гапҳо маъқул умуман неста. бо мегӯем ки посредникое ки ҳаромхӯрӣ мекунанд тоҷикои худмон ай баранд кор ай надонистани язик ай надонистани раҳрӯ истифодашон мебаранд орам як ҳаромхӯр инами мардума сокшона меҷафанд аксарияташ ана мода маъқул нест. ҳамин кадоме ман фикр мекунам бисмиллоҳирраҳмонирраҳим ягон кас дар бадӣ накардам. кадоме ки дар ман бадӣ мехоҳад ё ки бадӣ мекунад ӯ значит ӯ паҳаду худаш одами рост неста. барои чӣ ки ай пишти ягон шағол гап мезанад ягон шағоле ки мо дар ҳақиқат рафта ба факти дарераш ай пеш сиёмкаш кардагем ай пишти ҳамо гап мезадаги ҳам қабо бисёрае ки ҳар якта тоба кардам худовор закон мегирад хчона май фалон ҷоюм бача ча ту фалон одам сиёмкаш кард чӣ корш кунем ба фалон одам худаш аввал як бор бугӯ ки ростша нақл кунад. ҳамин кадомед ки як гапи хабаре ки як кас мегатона сразу хеста рафта разбор накунед саросема нашавед. ҳамун гапа бо бугӯ як бор дига такрор кун уже намедонад ин бора чӣ гуфтеста. мо бисмиллоҳирраҳмонирраҳим ягон касда бадӣ накардем то ба ҳозира ва намехоҳем кунем ва нахоҳад кард. барое ки мо одии ватана мехоҳем пешравии ватана мехоҳем. лично ман худам ман ягон касда не инам лично ман худам мехоҳам бародарои мо тоҷикгӯяни барбар иҷо ларза мехоҳам ина хали хали не ки тоҷикгӯя хи одам изока шавад. одалин маълума ту ғараз надорӣ маладес зинда бошӣ. номи асосӣ чиай? номи асосии ман бачаҳои оча ҳамин савола бисёр одам мепурсанд. номи асосии ман комроншоҳ. комрон яъне бо тахаллуси колия таҷик аксарияти одамо мешиносанд. барои чӣ мо ҳаминро колия таҷик кардем? барои чӣ ки интереси урусоям мақсад пайдо шавад видео кунад ки кадомеро ки кидат мекунанд машкӣ мекунанд аммо дар рӯи экран бароварда мешавад ворам бибинанд мақсад ҳамин. ба ҳамин хотир колия таҷик. барои чӣ таҷик? барое ки тоҷико яъне бифаҳманд ки мо ҳам метавонем ҳамин корро карда. ягон ҷои қинӣ надорад. вақте ки ту ҷои ҳамон шахсе ки тура кидат кардага ҷоша медонӣ ака яхел мегарда меге ака ман ҷои ваям медонистам худам ҳал мекардам. а ту иҷа намедонӣ ки бо миллион одамо ҳастанд ки ҷоша медонад ҳамон одам дар пеша ҳеҷ кор кардан наметавонад. чӣ фаҳмидӣ? бисёр динам хали гап мезанем. мегӯянд тоҷикистон ба пеш тоғрӣ намегирад. ай худмон ба худмон тоғрӣ рӯзни нестем. падартар раҳмат. падартар раҳмат. ҳамон вақте ки тоғрӣ мегирад тоҷикистон ба пеш ҳамон вақте ки лабои тоҷика мебинад тоҷики хича ҳамватанша фахр мекунад. як мебинад дар як ҳолати безиба як ичина як 05 як баклажкача об метиҳад. як нон метиҳад як килча метиҳад як фатир метиҳад. ана инҷа ҳамеша бародарӣ инҷа меша тоҷикӣ инҷа тоҷикистон ба пеш мешавад. аво ҳолате ки мебинӣ бародар дар ҳолати безиба як шатаи дига мезаниша уҷа бародарӣ намешавад. уҷа тоҷикистон ба пеш намешавад намеравад. аша ай ҳолате ки шумо яхеле ҳурмати хитона намекунед. ҳоҷи ай москва теҷика такси нестай. бародар ман намедонам шерна. ай москва теҷика намедонам. шеренар кадоме ки подписатсия накарден ай 230 нафар хоҳиш мекунам бидурен ҳатман подписатсия кунен. охирон видео
ду та хона, як трактори фурӯшем, трактор бениҳоят дар ҳолати хуб аст, презанак дорад, ина прес задистия ӯзи, намедонам як презанак мефурӯша, намефурӯша. Ана бениҳоят дар ҳолати хуб аст трактор, мақсад камри мошинам ҳаст. Я хеле сразу маро ҳақорат мекунед. Нахоҳам ин қадар боша нархи мошин. Бародар, ӯ соҳиби мошина, ӯ метавонад 500 000 гуа. Ман наметавонам ба як гумке не инҷа ма подписчикои ма ҳақорат мекунанд, та гир мошинта ауксион дамон ёки бепул терава. Ҳар як тадқиқи дами ақла доред, навбати хитон боша, мошини хитон боша, мехоҳед ки қимат фурӯшед. Ана ки як мардак сухан кард, ма бо мегумтона ки ё хона ё мошини фурӯшиа WhatsApp да партоен бо нархи арзон, ма видеои шуморо ҳатман мебурорум. Не ки нархи хона хитон мемонед, хитон мақсад фикртона пешакӣ баён кунед. Мара ҳақорат накунед ки нархи вай қимат ай, мара ҳақорат мекунед. Охир вай чизе ки вай мардак соҳиби мулк ай, соҳиби мулк. Брат Сергей, пасад биё як гӯспандат бикушам. Гапа надорум шерина. Иншаалло аввалаш худованд номерои WhatsApp биги, ма почам дар Москва зад, як ҳафта пасаш пешита Сергей пасад. Чиста ба хотири гӯспанд хиридне, ба хотири тира дидан мерам. То ҳам Сергей пасада мерам, пули як гӯспанд хирид расход мешава брата. Лекин ба хотири мардонавор сухан мекунӣ ки ака биё шинем, Сергей пасад биё як гӯспандат мекушем, ба ҳамин хотир мо мерем ака. боқӣ дӯсто дар амони Аллоҳи меҳрубон, кадоме ки лайка зер накарда, лайка зер кунад, подписатсия кунед. Ба наздикиҳо ё Аллоҳ ё насиб аввалаш худованд ба фикрам гидета як 100 халта орд, мегирем тақсим мекунем. Агар ин занак пайдо нашавад, ман то ӯзира ҳамин занака ждат кардастам. Бидураем видеои ҳамин занака бибинем чӣ хеле ай. Комментариҳода ҳатман бинависен, ва ҳамин охирон видеодам бинависен ки ҳамин пула орда бихарем ё ки ҳамин занака ҳозирам бо ждат кунем. Барои чӣ ман аз шумо мепурсам? Барои ки шумо ҳақ доред инҷода. Шумо пул партофтаген, пул ҷамъ кардаген. Ба хотири ман не, ба хотири анамун гудакаку кардаген, инро медонам. Салом, салом Насиб. Бародарҷонов, бо мегум бозам агар тоҷики хидмо кидат карда бошам, мада алоқам набароен вапше. Барои чӣ? Барои чӣ ки зансеталоқ қасам мехӯрам, пула наметиҳам. Хичо қасам мехӯрам, не ки пула наметиҳам бо. Аксариятш ҳамин хела. ӯ занака меги мошеннику. Ман ҳоли нагуфтам мошенник, ман мегум аз занак нешишед гуфтам. ҳоли ягон бор айдаҳани ма дар ягон ҷо фаҳмидӣ, нами 1 соат 1,5 соат 29 1 соат 29 минут ина ҳозир рафтеста. Ту ягон ҷода дидӣ ки ман мошенник гуфтам. Чон мекунӣ бо дурӯғ гуфтам пули маро гирифтӣ колия наметӣ? Не брата. барои чӣ гирифтам пулитро? Кани мардаки гап зад дар WhatsApp. номерои WhatsApp охирон бор мегем ба ҳамин хайрамақдам гуфтиву гапо шаба хайр. +7 номеро осона кард дар ёди любой кас меиста. 905 672 4 таи дига қатъи 0. бародарҷонов бедарак ба дарака занг назанед, намебардорум. Кадоми он гап дора голос рӯй кина, ответчам мегира ё ки нависа. ҳатман ответчам мегира. Одаме ки голос рӯй мекунад. Ягон видеое ки нами бачакора дорен, ҳатман партоен. Чӣ видеое меша партоен мада, ин ҳамин номерои WhatsApp мада. 905 672 4 0. боқӣ дар амони Аллоҳи меҳрубон, худованд ҳамаи шуморо дар ҳизбаш нигаҳдон боша. Ахори дунёро набине. ранги ма хонаи худоро зиёрат насибтон гардона. Аллоҳу акбар. Дар амони Аллоҳи меҳрубон.